Ассалом духтарако созе назен саломати хубай ина нигоҳ кунед. Гилои фасони хадавои омадагия гилои беҳад серталаб бисёриё пурсида буданд. Марамад нигоҳ кунед. Тигра хушругиша диден. Баданаи фиолетовиро бинен. Атлас гилакам хушрӯи духтаро. Ино нархошон 80 сомон як либос шай. Доставка айди либос болояй духтаро. Марҳамат ина каседа дар корай дидестена. Дин амуд сангзадагиай беҳад хушрӯчай. Нархш 80 сомон як либосш. Касе ки обтоби мегира ай 10 либос боло бо арзон мешава. Мана ишам аста занҷабил гулака бинен чихо хушрӯвай. Мана марҳамат гилша бинен и гила бинен чихо фасонакай. Биё кани я бора мира дона дона парта нишонти. Ина мино ҳамаш бори навай духтаро нигоҳ кунед. Ина гила диден фасони гила диден хай духтаро. Сангча дурак ишаишда фасон айно сирхакша нишон битенда. Ина духтарако диден ина дига читон мефора гилакои фасон омадай гилакои хушрӯ омадай. Ина занҷабил гилака бин чихо аҷоиботай. Мана ина муд омадагиай. Хулас чанд гили хушрӯ омадагиай. Баданаи сафед бисёриё заминаш сафед мепурсанд ку. Диден чихо заминаш сафедаки хушрӯ омадагиай. Ина марамат метавонед аз ҳамаи ҳамино дархост кунед. 80 сомона як либосш. Доставка аз де либос болояй. Марҳамат тамошо кунен, интихоб кунен дар равакак шумода доставка мекунанд. Мана иша бинен охи чихо хушрӯвай. Ҳамаи ҳами дубайскиё паплини дубайскиян духтаро. Ҳамаш бори новинкаяй. Ина бисёриё гилмайда мепурсанд. Ина гилмайдаша биненда чихо хушрӯвай гилмайдаакш. Мана ази ҳаст, мана ази ҳаст. Хулас ҳамаш фасонаки беҳтарин. Якта ҳозимак шуда ина занҷабил гулака нишонтон метам ку духтаро. Бинен ба ҳазур гили хушрӯвай гили новинкаяй. Модарода мисол барои модаротон барои ид гирифтанӣ бошен варианти нағзай. Мана гилша бинен чихо необычни хушрӯвай. Ранги ипекай. Бинен да меги кирта ипек боша хеле чи дора соя дора гуфти гапо нигоҳ кунен да аҷоибот. Мана марамат нарх 80 сомон як либосш 80 сомон. Якта дига ами савзаи фиолетови ам букшоед хушрӯ нишонтием барои ки хеле кани ина бо як гили дига игилам нағзака ина кӯдакодам созая игила кирта кунанд кӯдакодам хушрӯи духтаро. Марҳамат аз инам метавонен интихоб кунен. Ина фиолетовиша нигоҳ кунен да духтаро кушодагиша. Мана марамат беҳтарин вариантҳо бо нархҳои дастрас дар анами нуқтаи савдо шуморо интизорай. Доставкай фақат духтаро бахшиш. Фақат доставка кати кор мекунанд. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Ина ки камай духтаро расчётотона бигирен. Марамат.